ширкати дорувори шифо бахшида ба моҳи шарифи рамазон тахфиф эълон кардааст. Эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва инчунин доруҳо барои гардиши хунро хуб кардан ва дарди дилро нес кардан, доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар. Ширкати бародарони тоҷик дар хизмати шумо мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. 20% тахфиф дорад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юрист Тиҷей. Тамошобинони азиз, видеоро та охирша тамошо кунед. Саволҳое ки роӣ кардагин мехонем комментарияҳоро ҷавоб мегардонем ва як хабари нава баҳри шумо пешниҳод мекунем. Даъвати Медведев ба шакли электронӣ гузаронидани хадамоти давлатӣ барои муҳоҷирони меҳнатӣ. Медведев даъват кард ки хадамоти давлатӣ барои хориҷиён ба шакли электронӣ гузаронида шавад. Ӯ гуфт, хидматрасонӣ бояд шаффоф бошад. Барои мо идеяи ба шакли электронӣ интиқол додани хидматрасонии давлатӣ барои шаҳрвандони хориҷӣ муҳим аст. Ба гуфтаи муовини раиси Шӯрои амнияти Федератсияи Россия, ин ба коҳиши таҳдидҳои гуногун аз ҷумла хатари паҳншавии беморӣ, махсусан хатарноки мусоидат мекунад. Аз ин рӯ дар як муддати кӯтоҳ сохторҳои манфиатдор бояд платформаи ягонаи иттилоотиро дар ихтиёри худ дошта бошанд, гуфт Медведев. яъне ки даъвати Медведев ба шакли электронӣ гузаронидани хадамоти давлатӣ барои муҳоҷирон мебошад. Дар иҷа дохил мешава аз ҷумла маълумот дар бораи ҳар як муҳоҷироне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд ё ки маълумот оиди корфармоёне ки бо муҳоҷирон оё шартномаи меҳнатӣ доранд ё ки не. Дар ҳамин мавзӯъҳо маълумотҳо ҷамъоварӣ мекунанд ва агар корфармоён шартномаҳо ки дошта бошанд дар хадамоти электронӣ ба қайд мегиранд ва аз рӯи ҳамин ба қайд гирифтагишон метавонанд ки баъдан нафақапулӣ ҷудо кунанд. ин бод яке аз роҳҳош ва айни ҳол ира Медведев танҳо пешниҳод кардагӣ ҳастаю тамом. ба ҳаматон хотиррасон мекунам ки дар канали ма конкурс рафтасай ва ҳамагӣ 35 000 сомонда приз мондагиянд. 10 конверти 2000 сомона, 10 конверти 1000 сомона ва 10 конверти 500 сомона. Билет арзонае ки шанси бурд кардани шумо зиёд мешава. 200 рублай ва касое ки агар 5 та билет бигиранд, 2 та билет айноми ма падарка. дар ин картаи Сбербанк сумтона мепартоен ва ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. Чектона дар рақамҳои WhatsApp рӯӣ кунед, билет бихарен, бахти худтона бисанҷен, пули арзон қатъияй 200 рубл. Гулов нависонда: салом акай Сорбон, зинда бошӣ. Як савол доштум. Ман патент дорам, ҳамаи документҳоям 100%. Ман Тоҷикистон бурам, мегум нав регистратсия карда будам, гум кардам. Регистратсияма пагоҳ билет дорам, Жуковский, Душанбе. Ягон проблема намешава. Гум кардагӣ бошӣ, вай дар ба задани сахранид меиста, бародари азиз, ягон проблема намешава. Зафархон нависонда: салом алейкум акай Сорбон, ма тӯли 10 моҳ мешава дар Федератсияи Россия қарор дорам. Патент ма 5 моҳша споридум, дига наспоридум ша. Барои патенти нав кардан чӣ бояд кард? Илтимос ҷавоб теака, пешакӣ раҳмат. Аннулировать шудагии патенти худат мешава ки агар ягон шинос биёвӣ бо тариқи штраф споридан бо айсари нав патент кунӣ. Агар ки шинос ёфта натонӣ, мутаассифона бояд табраи граница бигзарӣ ва аз сари нав биёй патент кунӣ. Мустафо нависонда: салому алейкум, хубен тинҷе, ман метавонам ай посолствои Москва паспорти тоҷикӣ гирифта ё не? Илтимос ҷавоб тиҳед, раҳмат пешакӣ. Мутаассифона наметавонӣ, бародари азиз. Мюзик нависонда: салом акай Сорбон, яка писарам хизмат бурдастиянд. Рост аст, хизмат бурдан намешава яка писар, вале бояд ҳуҷҷати тасдиқкунанда дошта бошад. Як каси дигар нависонда: салом акай Сорбон, чиба ба саволи ма ҷавоб наметӣ? Меги ҳамаи комментарияро мехонам. Менависам ҷавоб наметӣ. Мара дубор рӯи ҳам штраф кардан. Штрафа споридам, хона рафтам, виезма маҳкам мекунанд ё ки не? Штрафа споридан маънои ӯро надорад ки номите тоза мешава. Яъне ки ҳар як нарушение ки шумо мекунед то 3 сола дар базаи Россия меистад. Зиёда аз 2 та правонарушение карден административни, баъд метавонанд ки виезди шуморо маҳкам кунанд. Бозоров нависонда: ака салом алейкум, патенти ма 13 сентябр тамом мешава. Агар граница нагзарам, продлид мекунанд ё граница мегзарӣ? Я моҳ пеш ай тамом шуданаш бира муроҷиат кунам, продлид кардан мешава, бародари азиз.
Муҳаммад нависонда: салом Сорбон, писари ман 2000 солай таваллудуш. Аз рӯи қонуни Тоҷикистон метавонем ваени билет харимаш. Чанд сум боша ҳозираша? Илтимос ҷавоб диҳед. 26800 сомона дар бар мегира ва ин пула шумо мерен дар Амонатбанк меспорен. Махсус сурат ҳисобай барои хизмати алтернативӣ. Аввалан мерен муроҷиат мекунем ба военкомати ноҳияи Хитон, чунки як шумораи муайяна ҳар сол қабул мекунанд. Якбора ҳама рафта пул спорида наметавонад. Аслан нависонда: дар Тоҷикистон блогерҳо андоз месупоранд. Якум бор шунидам. Бале бародари азиз, блогерҳо низ андоз месупоранд. Аллакай 4 моҳ ёки 5 моҳ мешавад. Абдуллоев нависонда: ака як савол, то чанд сум ай Москва хона рафта метавонанд? Иҷозат батан. Бо қарори президенти Федератсияи Россия ай $10,000 зиёд бировардан мумкин нест. Ба шаҳрвандои Россиярам ва ба шаҳрвандои хориҷирам. Ашуров нависонда: акай Сорбон, соҳиби 2 фарзанд боши, хизмат мебаранд ё не? Ҷавоб де: хизмат намебаранд, озодӣ. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи худмона ҷамъ бас мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон мушод.